Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, хоҳарони азиз, мо ина 4 моҳ мешавад як бародармонро гум кардагем. Ҷалолов Аламшоҳ Иноятович. Соли таваллудаш 01 январи 1994. Охирон бор дар свят биромад 19 августи ҳамин сол. Агар ки ягон касе ки дар бораи ами бародари мо ягон маълумоте дошта боша, ягон хабаре дошта боша, илтимос барои мо бирасонед. Илтимос мекунем барои мо бирасонед. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алейкум ако бародарои аҳли ислом. Акай мо айнадаи Файзобод буд омадагӣ дар шаҳри Санкт-Петербург. Ғафорзода Саёди Шодибек соли таваллудш 1992. Як ду моҳ шуд омадан шуд, ду моҳ зиёдтар шуд омадагӣ. Таи 5 декабр то ин ҳозира дигар дар алоқа баромадагӣ нест. Агар ки дастгирӣ мекардем одама медиде хубтар мешуд. Бо ҳозир номераи хидмат мегӯтона 996 970 695 WhatsApp, Telegram аст. Акаҷон агар ки имконият бошам як мепурсидем, мефаҳмидем, мегуфтемша. раҳмати калом акаҷон барои дастгиритон. салом дӯстон азиз, худо нигаҳбонтон боша. Ҳамҷа ман ду видеоро мондам, гӯш карде хутон. Якаш аламчун дошт, дигареша фаромӯш кардам. ба хотири худо, ба хотири ҳамин додаро ман ягон реклама намезанам. Дерам шидагиай, илтимос ҳамин видеоро паҳн кунед. Аз ҳар як адами шумо хоҳиш мекунам. бародари азиз дар ҷое бошед ва пеши аҳли байтона барбгардед. дӯстони меҳрубон, ба хотири худо, ба хотири рӯзи қиёмат фикри падару модарро кунед. як хушхабари як бародаре ки урӯз монда будем, алҳамдулиллоҳ ёфт шид, дар балниса будай, намедонам мазаш гирифта, операсияш кардиян, скори бурда будаиш кадам кӯчаи айраҳ дар тарафи Санкт-Петербург. ёфт шид, видеоша удалил мекунем. вақте шумо мегӯед ки дуюмбора видеошамон ё суратшамон бигӯем бача ёфт шид, ак хеш тавораш хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро дуюмбора намонем, суратша намонем, дар ҷоян будагиёша удалил кунем. дӯстони меҳрубон, мақсад аввалаш худованд ҳамин каналам хай каме сабаб мешавад. мемонем як каса меёве, бо хоҳиш накунед дуюмбора ки удалил кунед. барои як кас мебина бо мо оянда кор карданем, алҳамдулиллоҳ ҳаракат мекунем, бо бародора бумонем. худованд ҳифзтон куна. илтимос мекунам бачаҳои азиз, бародарони меҳрубон, фикри падару модарро кунед. аз шумо хоҳиш мекунам бародарони меҳрубон, обуначиё, подписчико, видеоро паҳн кунед. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.